салому алайкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хушомаден ҳама каса ба канали ма. раҳмат барои дастгириҳотон, барои комментҳои хуб, барои лайкҳо ки дареқ намедорен дар наворҳои ма. саломат бошен дӯстони азиз. имрӯз дар навори мо пухтупазай влогай дӯстони азиз. ба хотири шумо ки хоҳиш кардан ин влого бо иншоалло сар мешавад. дӯстони азиз, имрӯз тайёр мекунем як намуд пироги бо начинкаи ҳами джем борӣ мешавад аз лимону мандарин. бо диққат бо мо бошен. ба мо лозимай ордро 400 грамм мегирем. аввал духтаро ба камтарша истодама мондагиём барое ки камикат ҳамроҳ мекунам. аввал 400 грамм мегирем. баъд иҷода камтар намакай, камтар разрихлитил, як қошуқча камтар разрихлитилай духтаро, бисёр нестай разрихлитилеш. баъд иҷода бинен 100 грамм сметанаҳай. сметана фарқ надорад 20%, 15%, 25% ами сметана боша шуд. иҷода 100 граммай, 100 граммаш тақрибан ай ним пиёла зиёдтар мешавад духтаро, як 5 қошуқ мешавад. баъд шакарам ҳамин хел духтаро. шакар 120 грамм ай духтаро. шакараш баъд ҳамин хел ҳамроҳ мекунем, якҷоя мекобем. маргаринаш 300 грамм. аввал маргарин бо орду намаку разрихлитил умоч мекунем. баъд боқимондаша сметанау шакаро якҷоя карда намихе хамира мешӯрем. умуман дар таги дастмон дар хамир шакар намебиёяд духтаро. камеша намихе аз вола мегирем, барои болош крошка кардан сахтак мекунем, дар маразелник мемонем. иҷода тайёр мекунем духтаро лимони курд. ба мисли джем мешавад. камтар анамихел аввал седраша мегирем, пӯсти лимона тёрка мекунем, баъд пӯстоша ҷудо карда мебуремша. духтаро ба наздикӣ дар тоҷикистон кушода мешавад. аллакай хабароша фаҳмидем. ба наздикӣ кушода мешавад. кадоме ки мехоҳад ки дар ширкати атомӣ кор кардан, номерода муроҷиат кунен, тезтарак регистратсия шавен. кор ама бисёр гап намезанам, оддӣ карда муфассалтар карда барои шумо мефаҳмонам духтаро. кор аз чӣ вобастаст? танҳо ду одам мебиёрен. иҷода одам бисёр намебиёрен. ду одами шумо бо одам мебиёра. ҳамин хел шумо структураи худтона месозен. шумо расходи бисёр надорен, влажени намекунен. як бор 200 сомон да харид мекунен. дар 6 моҳ пас, тичени 6 моҳ пас шумо фикр мекунен, кора меомӯзен, баъд харидам кунен, мешавад духтаро. беҳад кори осонай. тамоми чизе ки маҳсулоте ки дар ҳамин ширкат ҳастай, ҳамаш ҳамин дорувориш шифобахшай, ҳама гиёҳияй. барои безурёти дору дора, барои касалои қанд, касалои пӯст, касалое ки барои меъда, барои ҳама чӣ дору доранд духтаро. барои мӯи сар нарехтан шампун доранд. ина духтаро маошашона гирифтанд. дар ҳақиқатан ростай. группашон беҳтарин группаи духтаро, якдигарро дастгирӣ мекунанд. беҳад группаи зурай духтаро. агар регистратсия шавем пушаймон намешавем. ҳар яктаи шуморо ман худам регистратсия мекунам. یعنی چند صد آدمم باشم همین روزا 10 تا 12 تا 20 تا رجیستراسیون شد. همش ما خودم میکنم. همش ایتای دستی خودم میگذارم. تاکشتو با دل پر به تشویش به یگو شبهه زنگ زنی مرحمت بیای خاتمو همکاری کنین. همه شما را ما خودم رجیستراسیون میکنم. هر یک تا شما کو زنگ میزنین من همتون میدونم، همتون خاطر شناس میشم، همتون خاطر هم صحبت میشم. دخترکو به تشویش مرحمت بیاین امجدا قطعی ما در گروپای ما کار کنیم. تا همه اولیکوشا نگرفتم، باور نکردم. اولیکو اتمی را گرفتم، برای انمیقه دلم پر همتونه با کار دعوت میکنم. анам хел вай мекунем духтаро, пӯстша тёрка мекунем. баъд ами ду лимонама кардам. баъд тақсим мекунем, даруноша мебарем. аз мобайн ду тақсимаш мекунем. иҷода 3 та мандарин гирифтам, боқимондаш лимонай. шумо 3 та лимон бигирен, 2 дона мандарин. ман бисёртар кардистам духтаро, ба хотире ки як бор ба ҳамин кирой тайёр кардан. ман да лимони курд дар кора дигар чизода бо начинка мекунам. шумо ҳамин чен як пирог кунен басай. шумо ҳамин 3 лимону 2 мандаринай намихел ранги ма аввал камтар тёрка кунен пӯстша. баъд инамихел бурена аз мобайнаш ду тақсим карда, ба хотири анами донаҳоша ҳамаша шумо бояд ҷудо кунен. ягон дона намона дарунашда. ина бинен. мандариншам ҳамихел пӯстоша гирифта донаҳоша ҷудо мекунем.
бо таъмуш дига мешавад. Баъд шакара духтаро шумо кадоме ки ширин мехоҳад бисёртар ҳамроҳ кунед, бо бичашен ки ширин шуд баъд дига ҳамроҳ накунед. як хел одамо кисло-сладкӣ мехоҳанд, хали ширини камтар бо тришакай духтаро. И лимони курд беҳад чизи фоиданокай дар ҳами зимистон, бо беҳад ранги мармелад мешава. ҳозир ҳами кукурузни крахмал 50 грамм, ҳами пачкаш 50 грамм ҳамаша ҳамроҳ мекунам. ҳамаи магазинда мефурӯшанд. Ман чандборое гуфтагиам мепурсанд духтаро, ҳамаи ҷода ҳаста. Бе ягон фикр равен харен, барое ки баъзе магазинои кондитерида чизо мефурӯшанд, магазинода неста. И ҳастай духтаро. болои плитада мемонем ё газда, инами як вақти ҷӯшиданаш мекушемша. ина бинед, қариб ҷӯшидаста, ӯзи ман мекушимша. ина тайёр шуд, мемонам хунук мешава. Хунук шуд, баъд дар болои ҳами тестаи тайёр кардагӣ мереземша. анам хел ма тестара и ами тестае ки ҳозир ма гирифтам листи калонда тухӯри кардагим духтаро. иҷада ними начинкара ма рехтам, нимша ма мегирам мемонам халатенекда. шумо ами 3 лимон накунед, якта ҳами пирогда басай зиёдӣ намекуна. баъд и дар маразелник мондагӣ як қисми хамирро гирифта намхо тёрка мекунем дар болош. и лимоник, пироги лимоникай беҳад пироги хеле необычный вкусай. мақсад ҳар як пирог ба худаш як таъм дора. ба варенӣ кунед дига мешава, ба лимон кунед дига мешава. якум бора дар канал ма ҳамира план кашида будам ки барои шумо нишон диҳам. дар фикрам буд ина тайёр кардам. осонай любой духовкада меша духтаро, бе ягон фикр мекунед. баъд агар камтар кисло-сладкӣ ҳам биёяд, ҳеҷ гап надора. дар ҳамин фасли хунукӣ иммунитета баланд мекуна лимон, беҳад чизи хубай. агар ки ширинӣ хоҳед, ма боз такрор мекунам ки шакарша бисёр ҳамроҳ кунед дар ҳамин джемаш. ҳамин джеми лимонда бисёр кунед. вақте меиста камтар хунук меша духтаро, ба сахарни пудра мекунем. тесташ беҳад песочный, мулоимак омадагиай. самбусаи аладский тайёр дорам. каме орд гирифтам, ҳамин ба чашм мебинем. барое ки чанд қайхтон тайёр кунем, ман як пиёла орда кардам, як лист мешавад. каме равған, я 3 қошиқ равған мера, равған ями растительный. баъд бо орда ҳамроҳ мекунем духтаро. баъд бинем ки золамон систар биёя, орд ҳамроҳ мекунем ки сахт так бушурем, хали сахти слишкомам бояд нашава. ами эластичный хамир биёя. бо хамира дар вақте ки шӯридем шидем, бо ами хел мушт мезанем ки хамирмон беҳад хушрӯ биёя. чанд қай мушт заден, ҳам хамир хушрӯ мешава. мемонем меиста камтар рӯ мегира. иҷада тайёр мекунем фарша бо гӯшта реза мекунем, пиёза реза мекунем. ҳамаша ами хел кубик реза мекунем духтаро. пиёза ами хели калонне майда реза мекунем. гӯшта бо камтар равғани гов, ҳамаша ами реза як хел бо шакли ами чоркунҷа мешава. баъд мурч, зира, намак, ғураи гашнич, камтар приправаи ами универсальни ҳастай дар бозор мефурӯшанд, ҳам хали бо ман ҳамроҳ мекунам. вай чанд намуд бо приправа дар таркибаш дора. ами сирхак, чанд намуди дига дора. и сирхак ами мурчи сирхай бо 4 намуди дига дора дар нӯшта. зираам ҳамроҳ кардаги мурчи сиёҳам. баъд фаршмон ки тайёр шуд, анам хел золачора тақсим карда мемонем. як 5 дақиқа рӯ мегира. болошам хе ягон пакет қати мепӯшонем, салафан қати рӯ мегира. баъд орд карда тунук мекунем. анам хе бо шакли гирд тунук мекунем. вақте ки тунук шудак духтаро, баъд вай нишон метим печонданша. 3 таша нишон метим бубинен ки чӣ хел ман мепечонам. осонай.
ин самбуса ба мисли самбусаи дегдонӣ мебиёяд. Дегдонода мепазанд, мефурӯшанд, духтаро уйғурӣ мегӯянд. Ан ҳамин намуд самбусаҳай. Маззашам ҳами таъмшам ба мисли ҳамон мешавад. Аз самбусаи вараққира ин бамаззатар мешавад. Оли як бор тайёр кунед. Ҳамин хел самбусаи бозорӣ ман бисёр мехарам. Аз ҳамин уйғуро мегирам, беҳад бамаззаи ман аз мебинам. Ман гуфтам биё худам дар хона тайёр мекунам ҳамира. Ҳам осонай, ҳам болаззатай. Духтаро ира бинед. Ан ҳам хел печонда мешавад и. Хай бо меша дигар намуд ба шакли гир, ба шакли чоркунҷа ҳам мешавад. Алатскиш ҳамин намуда инам хел секунҷаи хеле камтар дигарай шаклаш. Рецептча духтаро ина ҳамаша гуфтам осонака, ягон мушкилӣ надорад. Об, намак, орд. Тамом. Дар ҳамин зволаш хеле на сахт, на суст мешӯрем. Камтар листа равған кардам, самбусаода болошда каме об кардам. Ҳамин оби холи ягон чи дигар тухм ягон чи намекунем. Баъди пухтанаш дар ҳарорати 200 градус дар духовка мемонем, баланди бад намонед. Баъди пухтанаш равған духтаро камтар равғани ҳамин алейна ба шотка болошонда шакидам. Тамом. Оли меган гил задагӣ нестай. Бозордам самбусашон ҳамин хел мебиёяд. Ин самбусаи тесташ обичнияй барои анами намхали сирхак мебиёяд. Яташ айма тарафи спирал сирхтарак омадагия, неким насухтагияй хушрӯака ки ба маззаҳай. Дар иҷа зирбаки угро кардистам духтаро. Ҳамаша сирх кардам. Анам хел луби сирхакам андохтам. Обшам ҳамроҳ мекунам. Духтаро саросима будам. Иса самбуса, иса пирог, угрора то охирша нишон додан натонистам, барое ки коро бисёри бад буд, успед накардам давомша. Инам хел обша андохтам. Инам хел суб сирхак мешавад. Нав обша андохтагиам. Хай ба приправошам ҳамаша андохтам. Ман чанд намуд приправа медозам духтаро ами ҳар як хӯроки тайёр кардагимда. Бо лаззатш дига меша бо приправа. Иншоалло ягон наворода нишон метиҳам. Хонаи хуштоманам рафтестаам духтаро. Беҳад ҳамин хел ҳавои хушрӯ кадестай ватанда. Як рӯз ҳамин хел абр шава бо ҳаво хушрӯ мешава. Ҳаво хеле софи гарми хушрӯда баҳорборӣ. Рафтестем меҳмон омадагия. Бояд мо тестарак расем. Иҷа камта пирожниам пухтагем духтаро. Пирожнира дигар навор накардам, барое ки пирожни ҳамо пирожнии зебраҳай. Ай ҳама пирожни ба маззаи осонакай. Рецептш ҳастай ба наздики парфта будам. Аки я рецепта гуфтам 10 бор напартом. Каналда будак. Баъд дигар сиёмка накардам. Ҳозир рафтестем. Хӯрокам тайёр шуда. Тезда биёен гуфтанд. Дальша навор кардагӣ нестам. Гуфтам хай ами саросима рафтестем, ами раҳурура кунам, ки бисёр хоҳиш мекунанд. И тарафи мардонай, тарафи дӯстӣ, на тарафи 61-46 рафтестем. Тарафи 61 дар хонаи хуштоманам. Ина мошина дидам ки номерош расистки будай. Ози дардишам биям хали расистки мошино айраси омадагио бисёранд точкаи худмон. Ина рафтестем духтарои хушрӯ, саломат бошен ки бо мо буден. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо боша. Ҳамеша дар ҳаққи якдигар дуо кунен. Дили нияти соф боша. Ҳамеша худованд одами дилсофа баракатша дигар хел метиҳад. Ҳамеша ба якдигар нияти хуб бикунен духтаро, ки дунё дурӯза ҳай. Фақат як гапи хубу сухани хуби ҳар яктаи мо мемонад. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.